салом бинандагони гироми, манзури шумост барномаи интеллектуали донояк аз телевизиони Баҳористон. барномаи мо аз рӯи 3 шарт баргузор мегардад ва дар ҳар як шарт ба иштирокчиён ҳамагӣ 4 савол пешниҳод мегардад. иштирокчие ки аз ҳама зиёдтар ба саволҳо ҷавоби дуруст гардонад ғолиби барнома шумурда мешавад. ва тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 126 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо ҳастанд ва мехоҳанд ғолиби барнома шаванд. хуб биёед бо онҳо шинос мешавем. муниса вай 6 сол дорад. бозиҳои нақшдорро дӯст медорад. бештар нақши мураббияро мебозад. дар оянда муаллима шудан мехоҳад. аҳмадҷон вай ҳам 6 сол аст. писараки чапқону ҳозир ҷавоб мебошад. дар ҳама ҷорабиниҳои фарҳангию варзишии кӯдакистон иштирокчии фаъол мебошад. аниса ҳам 6 сол аст. соли оянда ба мактаб меравад. духтараки ниҳоят оромтабиат аст. шуғли дӯстдоштааш гӯш кардани афсона ва қироати шеър мебошад. бежан ҳам 6 сол дорад. ӯ писараки зираку кунҷков буда бозиҳои варзиширо дӯст медорад. дар оянда бошад иқтисодчӣ шудан мехоҳад. хотиррасон мешавем ки саволҳои шарти аввали барнома муаммову саволҳо аз фанни математика мебошанд ва иштирокчиёнро мебояд доянд ки зиракиву кунҷковии худро аз даст надода ҳозир ҷавоб шаванд. хуб, шарти аввали барнома оғоз мешавад ва тамошобинони азиз, шумо низ метавонед ба мисли иштирокчиёни мо ба саволҳо ҷавоб гардонида сатҳи дониши худро санҷед. чӣ тавре ки гуфтам, саволҳои шарти аввали барнома аз фанни математика мебошанд ва шумо метавонед бо ёрии ангуштонатон ҳисоб кунед ва ба саволҳо ҷавоби дуруст гардонед. хотиррасон мешавем ки иштирокчие ки аз ҳама зудтар даст боло мекунад ва ба саволҳо ҷавоби дуруст мегардонад ғолиби барнома шумурда мешавад. аз ин рӯ кӯшиш кунед. бо диққат бошед, саволи аввалро мехонам. модар ба Аниса конфет харид. Аниса бошад 3 тои онро ба додараш доду 4 тоашро худаш хӯрд. модар ба Аниса ҳамагӣ чанд дона конфет харид? марҳамат бежан. 7 мешавад. чӣ хел 7 мешавад? яъне шумо гуфтан мехоҳед ки модар ба Аниса 7 то конфет харид? бале. аз куҷо фаҳмидед? ба дастам ҳисоб кардам. чӣ хел ҳисоб кардед? 3 тоашро ба додараш дод, 4 тоашро худот хӯрдак 7 мешавад. яъне 4 ҷамъи 3 7 мешавад? бале. хуб, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. табрик мегӯем ва дар шартҳои дигар ва умуман дар саволҳои дигар ҳам ҳамин хел фаъол бошед ва бо диққат бошед иштирокчиён. ман саволи дуюмро мехонам. дар табақча 3 нок, 1 картошка. метавонед бо ангуштонатон ҳам ҳисоб кунед. дар табақча 3 нок, 1 дона картошка, 2 то афлесун ва 4 дона сабзи гузошта шуда буд. мегуфтед ки дар табақча ҳамагӣ чанд то мевагӣ буд? дар табақча 5 то мева будааст. 3 нок, 1 картошка, 2 то афлесун, инчунин 4 то сабзи. чанд шуд? 10. вале шумо мегӯед ки 5. картошкаву сабзи мева нест. пас чӣ аст? сабзавот. сабзавот. бале, ҷавоби шумо дуруст аст. дар ҳақиқат ҳам аз миёни 10 хӯрдание ки дар сабад ҷойгир шуда буд, ҳамагӣ 5 тоашон мева буданд ва ба ин савол аҳмадҷон ҷавоби дуруст гардонид. офарин аҳмадҷон. ва саволи сеюмро мехонам. иштирокчиёни дигар, шумо низ кӯшиш кунед ки ба мисли дигарон ҷавоби дуруст гардонида соҳиби хол шавед. хуб, саволи сеюм чунин аст. 5 ҷамъи 5 зиёд аст ё ин ки 7 ҷамъи 3? хуб муниса? баробаранд. чӣ хел, шумо аз куҷо фаҳмидед ки баробаранд? 7 ҷамъи 3 калонтар аст, ҳа? 5 ҷамъи 5 10 мешавад. 7 ҷамъи 3 ҳам 10 мешавад. чӣ хел, 7 ҷамъи 3 12 намешавад?
نه آفرین، جواب شما را قبول میکنیم. در حقیقت هم 5 برابر 10 می شود و 7 جمع 3 نیز برابر 10 می شود و به این سوال منیسا جواب درست گردانید. آفرین منیسا، مرحمت به جای خود نشینید و سوال آخرین شرط اول را میخونم، با دقت باشید. برای ساختن خانه‌چه به ما کدام شکل‌های گیومتری لازم می شود؟ خوب احمد جان، مرحمت. 3 کنجا 4 کنجا. تمام؟ بچه ها جواب احمد جان درست است؟ بله. در حقیقت هم برای ساختن خانه‌چه و ما اساساً 3 کنجا و 4 کنجا لازم می شود. ولی اگر ما خانه‌چه را رایج دادن خواهیم، می توانیم برای در و تیرزه هایش از راست کنجه های استفاده بریم. با این سوال احمد جان جواب درست گردانید. آفرین احمد جان. خوب، این بود سوال آخرین شرط اول برنامه و اینک بیاید بینندگان عزیز خالهای اشتراکچیان را در شرط اول می شماریم. саволҳои шарти аввали барнома аз фанни математика буданд. иштирокчиён кӯшиш менамуданд ҳозир ҷавоб бинамуда ба саволҳо ҷавоб гардонанд ва дар натиҷа муниса 1 хол, аҳмадҷон 2 хол ва бежан 1 холро ба даст оварданд. اینک رسیدیم به شرط دومی برنامه. خاطررسان میشویم که سوالهای شرط دومی برنامه دایر به شعرها، افسانه‌ها و فیلم‌های تصویری بچگانه میباشند و فکر میکنم که این سوالها برای اشتراکچیان دشوار نخواهند بود. همین طور نه؟ بله. خب، شما شعر از یاد میدونید؟ سوال شرط دومی برنامه ما از همین آغاز می‌یابد، یعنی این زمان کدام فصل سال است؟ تیرما. نشنیدم. کدام فصل سال است؟ تیرما. آفرین. خب، سوال نه و سپارش شرط دومی ما چنین است: شعر را قرائت کنید که در آن فصل تیرما تصویر یافته باشد. کی میداند شعر در وصف تیرما؟ خب منیسا. نه دیگر خیرمنی گندم، نه دیگر خیرمنی ما، هم به هوا توده ابرم، به زمین توده خاکم، تیرما تیرما هم تیرما هم. خب یک قرصک میزنیم برای منیسا. آفرین منیسا، شما صاحبی خوب شدید و اینک میگذاریم به سوال دوم. اشتراکچیان فعال بودن رو فراموش نسازید. در کدام فیلم تصویری قهرمان اساسی لباس مخصوص را به بر میکند که در تن آن رسم تورتنک تصویر یافته است؟ خب، اولین شده شما دست برداشتید. مرحمت. چلاویک پاوک. شما از کجا فهمیدید که این چلاویک پاوک است؟ شاید این سوپرمن باشد یا اینکه ژلزنی چلاویک باشد؟ نه چلاویک پاوک است. از کجا میدونید؟ ما همو کنار را دوست و دارم تماشا میکنم. بله، در حقیقت هم این فیلم تصویری چلاویک پاوک میباشد که آن را اکثریت خردسالان دوست می‌دارند و تماشا میکنند و با این سوال بجان جواب درست گردانید. آفرین بجان. خب، مرحمت به جای خود نشینید و سوال سوم رو میخونم. با دقت باشید. بچه‌ها، افسانه شلغم رو خوندید؟ بله. میدونید؟ بله. اگر گویم نقل کرده میتوانید؟ بله. با من نقل کردن لازم نیست و سوال چنین است: در افسانه شلغم با کمکی کی شلغم را از زمین کنده میبرند؟ خب، بجان کمی سستر ولی به هر حال دست بلو کردید. مرحمت. موش. چی خیلی با کمکی بابا نه؟ نه، آخران موش هست. آخران با فکرم که نبیره بود ها؟ نه، موش هست. نه. خب کنی خودتان نمبر کرده میتوانید که همون اولان که اومد، دویم، سیوم نمبر کرده میتوانید؟ بله. کنی؟ بابا بیبی را فریاد میکند و هر دوششون میکشد و میکشد، نه میتواند برآورده. بعد کی رو فریاد میکنن؟ نبیره چه را فریاد میکند. پس از نبیره کی میآید؟ سگ میآید. بعدی سگ؟ بعدی سگ پیشک میآید. بعدی گربه؟ بعدی گربه موش میآید. بعدی موش؟ هیچ که دیگر نمیآید. یعنی موش، بایاری موش نما شلغم رو کشیده گرفتند ها؟ بله. جواب شما کاملا درست است. احسن به شما و اینک
иштирокчиёни дигар шумо низ фаъол бошед ва ман саволи навбатиро мехонам. қаҳрамонҳои ин филми тасвирӣ ҳайвоноти Африка мебошанд, ки ҳангоми онҳо аз боғи ҳайвонот фирор мекунанд, бо мушкилиҳои гуногун рӯбарӯ мешаванд. Мегуфтед, ки ин кадом филми тасвирӣ аст? хуб, марҳамат Аниса. ин Мадагаскар мебошад. Мадагаскар мебошад? Шумо аз куҷо медонед? ман чанд бор тамошо кардам. тамошо кардед? бале, якчанд қаҳрамонони онҳоро номбар карда метавонед? бале. шер, гурхар, зарофат ва бегемот. зарофа ва баҳмуд. дар ҳақиқат ҳам ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки худи шумо низ шоҳид гаштед, иштирокчиёни мо дар ҳарду шарти барнома фаъол буданд ва инҷо саволҳои шарти дуюми барнома низ ба анҷом мерасанд. хуб, биёед холҳои ба дастовардаи иштирокчиёнро мешуморем. дар шарти дуюми барнома дониши иштирокчиён доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ санҷида шуд. дар ин шарт низ иштирокчиён хеле фаъол буданд ва кӯшиш менамуданд аввалин шуда ба савол ҷавоб гардонанд. Муниса ба як савол, Аниса ба як савол ва Бежан ба 2 савол ҷавоби дуруст гардонида соҳиби хол шуданд. инак расидем ба шарти сеюм, яъне шарти охирини барнома ва бинандагони гиромӣ мутаваҷҷеҳ бошед ва бубинед, ки кадоме аз иштирокчиён зудтар хол ба даст меоранд, зудтар ҷавоб мегардонанд ва ғолиби барнома мешаванд. ва инчунин шумо низ метавонед баробари иштирокчиёни мо ба саволҳо ҷавоб гардонида сатҳи дониши худро санҷед. мо бошем идома медиҳем. бачаҳо, саволҳои шарти сеюми барнома доир ба муҳити атроф ва олами ҳайвонот мебошад ва фикр мекунам, ки ин шарти барнома ба шумо умуман душворӣ нахоҳад овард, зеро саволҳо чандон душвор нестанд. аз ин рӯ саволи аввалинро мехонам, бо диққат бошед. дар кадом фасл паррандаҳо ба мамлакатҳои дигар парвоз мекунанд? хуб, Бежан, аввалин шуда шумо даст бардоштед, марҳамат. дар фасли зимистон паррандаҳо мераванд ба куҷо мераванд? ба дигар шаҳрҳо. барои чӣ масалан дар мамлакати мо намеистанду ба дигар шаҳрҳо мераванд? барое ки хунук аст. хунук аст. дигар шаҳрҳо чӣ? ба кадом шаҳрҳои хунук мераванд боз? не ба гармҳо мераванд. ба шаҳрҳои гарм, ба мамлакатҳои гарм. офарин. ҷавоби Бежан дуруст аст ё ин ки не? офарин Бежан, ва ҷавоби шумо дуруст аст. хуб, саволи дуюмро мехонам. иштирокчиёни дигар шумо низ бодиққат бошед ва кӯшиш кунед, ки зудтар даст боло карда ҷавоб гардонед. хуб, бачаҳо, ман инҷо якчанд паррандаҳоро номбар мекунам ва шумо гӯед, ки кадоме аз ин паррандагон хунукиро зиёдтар дӯст медорад. мурғ, лаклак, пингвин, кабутар ё ин ки товус. кадоме аз ин паррандаҳо хунукиро дӯст медорад? хуб, марҳамат Аҳмадҷон. пингвин хунукиро дӯст медорад бисёр. шумо аз куҷо медонед? шояд ин товус бошад. пингвин дар ях мегардад. аҳмадҷон, ман ба шумо як саволи дигар дорам. модоме ки шумо мегӯед, ки пингвин хунукиро дӯст медорад, пас ба ман гӯед, ки пингвин парвоз карда метавонад ё ин ки не? не. охир он ҳам парранда аст ку? паррандагон чӣ кор мекунанд? парвоз мекунанд, ҳа? пингвин наметавонад парвоз карда? не. хуб, офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст ва инак бачаҳо, ман саволи навбатиро мехонам. бо диққат бошед, кӯшиш кунед, ки ҷавоб гардонед. зеро ин шарти охирини барнома аст ва нафаре, ки зиёдтар ба саволҳо ҷавоб мегардонад, метавонад ғолиб шавад. фаҳмо? бале. хуб, марҳамат, ба ҷои худ чинед. моҳи дуюми фасли тирамоҳро номбар кунед. кӣ метавонад? хуб, марҳамат Аниса. моҳи дуюми фасли тирамоҳ ин октябр мебошад. шояд январ бошад ё ин ки декабр бошад? январу декабр фасли зимистон аст. ҳамин фасли тирамоҳ аз чанд моҳ иборат аст худаш? аз се. аз 3 моҳ. кани номбар кунед. сентябр, октябр, ноябр. бале, ҷавоби шумо дуруст аст. офарин. хуб, инак бачаҳо, ҳамагӣ як саволи дигар боқӣ монд ва шояд агар як нафари шумо ба ин савол ҷавоби дуруст гардонед, шояд ғолиби барнома шумурда шавед. аз ин рӯ кӯшиш кунед, ки
ҷавобро зудтар диҳед, аниқтараш зудтар даст болу кунед. Дар фасли тирамо баргҳои дарахтон чӣ гуна мешаванд? ба замин меафтанд. Бале. Вале медонед чӣ? Як дарахте ҳаст ки он дар 4 фасли сол як ранг дорад, яъне сабз аст рангаш. Мегуфтед ки ин кадом дарахт аст? Кӣ медонад? хуб, Муниса, марҳамат. ин дарахти арча аст. шумо аз куҷо медонед? мураббиам гуфта ки ҳамеша сабз аст арча. арча ҳамеша сабз аст. шояд ин дарахти санавбар бошад, шояд ягон дарахти бед бошад, ёки дарахтони мевадиҳанда бошанд. Бачаҳо? кадом дарахт аст? арча. хуб, ҷавоби шуморо мо қабул мекунем. офарин. ва ҷавоби шумо комилан дуруст аст. дар ҳақиқатам бинандагони гиромӣ, дарахти арча ҳамеша сабз аст ва ба ин савол Муниса тавонист ҷавоби дуруст гардонад. хуб, инҷо саволҳои шарти сеюм, яъне шарти охирини барнома низ ба анҷом расиданд ва бедхолҳои иштирокчиёнро дар умум мешуморем. ва ҳамагӣ пас аз чанд лаҳза шумо метавонед муайян намоед ки ғолиби барномаи имрӯзамон кӣ шуд. шарти сеюми барнома низ хеле ҷолиб буд. иштирокчиён кӯшиш менамуданд фурсатро ғанимат дониста аввалин шуда даст бардоранд ва соҳиби хол шаванд. аз 4 саволи пешниҳод намуда, ки ҳама доир ба муҳити атроф ва олами ҳайвонот буд, ҳар як иштирокчӣ тавонист ба як саволи ҷавоби дуруст гардонида соҳиби як холӣ шаванд. баъд аз ба охир расидани 3 шарти барнома, холҳои ба дастовардаи иштирокчиён чунин аст. Муниса соҳиби 3 хол, Аҳмадҷон 3 хол, Аниса 2 ва Бежан соҳиби 4 хол гардид. ва чӣ тавре шумо аллакай пай бурдед, ғолиби барномаи имрӯзаи мо Бежан мебошад. Бежан, ғолибият муборак. Бежан, шуморо табрик мекунем. шумо ғолиби барномаи имрӯзаи донояк шудед. офарин, як қарсак барои Бежан мезанем. аҳсан ба шумо Бежан. ва иштирокчиёни дигар, шумо роҳ афзода нашавед, зеро то ин ҷо омадан ин аллакай худ ғолибият аст, зеро танҳо беҳтаринҳоро аз ҳар як боғча интихоб намуда ба барномаи мо меоранд, то ин ки аз байни беҳтаринҳо боз беҳтарини дигар низ пайдо шавад. вале Бежан, шумо бошед, бо ҳамроҳи мураббиятон бештар машқ кунед, кор кунед ва китоб хонед, зеро дар даври дуюми барнома саволҳо душвортар мешаванд ва иштирокчиён аз дигар боғчаҳо бошанд, хеле боқувваттар ҳастанд. хуб, бинандагони гиромӣ, инҷо барномаи мо низ ба анҷом расид. хотиррасон мешавем ки тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 126 ноҳияи Фирдавсӣ иштирокчиёни барномаи мо буданд ва аз байни онҳо Бежан ғолиби барнома шуд. то дидори навбатӣ дар барномаи Донояк. хай!